салом. Хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 15 январ тақдим мекунем. давлати амрико вилояти хуросон яке аз ҳалқаҳои гурӯҳи давлати исломиро ба рӯйхати гурӯҳҳои террористӣ шомил кард. вазорати умури хориҷаи амрико рӯзи 14 январ бо нашри баёние гуфт ҷангҷӯёни созмони мазкур ки аксаран аз ҳисоби толибон ташкил шудааст масъули ҳамлаву хунрезиҳо дар афғонистон ҳастанд ва аввали соли 2015 ба абубакри бағдодӣ пешвои гурӯҳи ифротгарои давлати исломӣ изҳори садоқат карданд. бино ба гузоришҳо дар сафи вилояти хуросон тундравон аз кишварҳои осиёи марказӣ аз ҷумла тоҷикистон низ ҳастанд. тибқи қонунҳои амрико аз ин баъд ҳар касе ки аз гурӯҳи вилояти хуросон ҳимоят мекунад ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. бонки миллии тоҷикистон бо ширкати Visa International қарордоде имзо кард ки иҷоза медиҳад муомилоти ғайринақдӣ бо пули миллиро осон ва камхарҷ кунад. раҳбарони бонки миллӣ ва ширкати Visa рӯзи 15 январ дар як нишасти хабарӣ дар душанбе гуфтанд аз ин ба баъд соҳибони кортҳои бонкӣ метавонанд дар фурӯшгоҳҳо арзиши молро бо пули миллӣ пардохт кунанд ва аз ҳисоби мубодилаи пул зиён набинанд. вақте шумо корти бонкӣ доред, шумо 24 соат дар шабонарӯз ва 7 рӯзи ҳафта ба ҳисобу пули худ дастрасӣ доред. албатта агар мағоза ё дорухона 24 соат кор кунад ва терминали пардохти пул дошта бошад, шумо онҷо пули худро бо корт мепардозед. ҳар ҷое ки банкомат бошад метавонед пул бигиред. албатта як мушкилӣ вуҷуд дорад ки агар нерӯи барқ набошад ҳеҷ кор кардан наметавонед, вале агар нерӯи барқ бошад, пас бонк вазифадор аст ки онро бо пул ва иртиботи зарурӣ таъмин кунад. дар тоҷикистон 60 то 70% муомилот бо пули нақд сурат мегирад ки ба гуфтаи намояндагони бонки миллӣ хатари зиёд дорад ва ба рушди бозори сиёҳ мусоидат мекунад. ҳукумати тоҷикистон дастур додааст ки фаризаи ҳаҷи акбар танҳо ба афроди бештар аз 40 сола иҷоза дода шавад. дар кумитаи дин танзими анъана ва расму оинҳо рӯзи 15 декабр ба радиои озодӣ гуфтанд қарор дар ин замина чанде пеш қабул шуд ва сабаби он эҳтиром гузоштан ба афроди калонсол аст ки барои анҷоми фаризаи ҳаҷ солҳои тӯлонӣ навбат мепоянд. онҳое ки ба 40 солагӣ нарасидаанд метавонанд ҳаҷи умра анҷом диҳанд. дар тоҷикистон соли гузашта ҷавонони то 35 соларо аз ҳаққи анҷоми ҳаҷи фарзӣ маҳрум карданд. бархе аз ҷавонон мегӯянд қарори ҳукумат тааҷҷубовар аст, зеро касе замонат намедиҳад ки синни онҳо то 40 мерасад ё не ва ин қарор мухолифи ҳаққи ҳаракати озоди инсон аст. раиси вилояти суғд мегӯяд сода ва осон кардани муқаррароти соҳибкорӣ яке аз чораҳои хубе барои кам кардани таъсири бӯҳрони иқтисодӣ ба зиндагии мардум аст. абдураҳмон қодирӣ рӯзи 15 январ дар як нишасти хабарӣ дар шаҳри хуҷанд гуфт ҳанӯз ҳам бисёре аз мардум барои дарёфти иҷозаи соҳибкорӣ саргардон мешаванд. رقابت زیاد شد و نرخ‌ها از اون میشه مسئله استفاده زیاد شد، کارخانه زیاد شد، آخر رقابت پیدا میشه. نرخ پس میشه تاثیر بحران با مردم کمتر. ҳудуди 60% даромад ба буҷаи вилояти суғд аз ҳисоби тоҷирону соҳибкорон аст ва шиддат гирифтани бӯҳрони иқтисодиву паст шудани қурби пули сомонӣ тиҷорати онҳоро суст карда даромади буҷаи вилоятро коҳиш додааст. рустами эмомалӣ писари раиси ҷумҳурии тоҷикистон дигар бора президенти федератсияи футболи кишвар интихоб шуд. дар конфронси федератсия рӯзи 15 феврал 64 вакил ба тарафдории номзадии рустами эмомалӣ рай доданд ва акнун 4 соли дигар дар ин мақом мемонад. рустами эмомалӣ 4 сол пеш раиси федератсияи футболи тоҷикистон интихоб шуда буд. 28 сол дорад ва айни замон раиси оҷонси мубориза бо коррупсияи тоҷикистон низ аст. ва барои дарёфти хабарҳои бештар саре бизанед ба сайти интернетии радиои озодӣ, саҳифаҳои озодӣ дар фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ.